Марҳамат бародарои ҷон, марҳамат Toyota Voxy 2008 сол фаролупа мошина камега вагон гаштага ҳама чиш солона 1 сола танировка 1 сола ҳуҷҷат мошин бекам будия ягон расход надора. Марҳамат лайкора зер мекунем, ҳама каса як тамошо мекунем. Нарушка краскаш ягон ҷош кор надора. ҳолатҳои диска балонош як 80-90%. Марҳамат салонош бовар кунед дураш ранги як духонага ира тангинои нав меган. Салон химчистка кадаги тоза тайёр, лифтош кор мекуна. Бародарои ҷон, барои чӣ ёра харид чон зур шудага? Барое ки мардуми хмо бурда Москвада такси граница Қазоқистон ё Тоҷикистон ба ҳамин хотир ира харид чон зур шудаган. Мардуми тоҷики хмо мегиран, бисёр мегиран, номерои тоҷики хат ира Россия мераван таксизанӣ. Марҳамат ҳолати парашам кор надора, ягон чӣ надора. Ака лифтош кор мекуна? Без ключевой доступ. 4 дар электропакет, регировка боковой, монитор, коробка автомат, климат контрол, старт-стоп. Ака капочак шо ака. Марҳамат ҳолати моторшам акаса тамошо мекунем. Чашкош нозада, фартуки пешам нозада тоза. Бародарои ҷон, ё ягон назадагӣ меён, напусидагӣ, барое ки японко бисёр тоза меён. Мотор ака да ди валматик, мотори беҳтарин. Ака 4VD ё 2VD? 2VD шуда, 2VD бародаро харидаш зур. Ака кондиционер, пансионер ҳама чӣ кор мекуна? Рақамотона мегин ака? Ҳар душ ака. 907 203 775 WhatsApp. Номерои дастӣ чи ака? 204 904 75 79 79. Марҳамат бародаро, 95 000 сомон мега. Бениҳоят арзон мега, боз савдо меша 95 000 сомон, боз муомила дора. Вариантҳои алиш ҳаста ака? Вариантҳои алиш ҳам мешуда, вариантҳоро мебина. Марҳамат. Занг зани рақамо зер навурда дар тамос буред. Бародаро, боз як Opel Karvan солаш 97 сол, нархш боша 41 000 сомон, ҳуҷҷатҳои солонаш як 7-8 моҳи дига ҳуҷҷати солона дора. Нарушка краскаш без сарапина бародаро, светш бутулка свет. Диска калпак, балонош як 70%. Марҳамат ама каса тамошо мекунем. Акайра рамош варид нест? Марҳамат болои шохош гаридагӣ нест. Шторкош ҳамаш ҷошда. Кармакош диридагӣ нестай. Я багажам мепӯши ака краска талаб нест. Марҳамат ҳолатҳои краскаш без сарапина. Бахшиш ака ҷон. Як салонша тамошо кунем. Салон тигр салон, лата салон. Айболош чихолои хушрӯ кашидагӣ, потолок тоза. Салоншам химчистка кардагӣ тайёр. Дарои пешам ручной, айрабак шиҷаш камтар ҷои сигнал даридагӣ, пробег 322 000, коробка механик. Люк дора. Ака капочам мекушой. Марҳамат ҳолати фартукш нозада будай ба фаҳмиши ман. Чашкошам варид нест. ABS дор будай, мотор 1.6 модулӣ. Стойкои ланҷуронаш ҳамаш ҷошдай. Мотор коробка хадавои расход надора ака? Масъала намехӯра? Хадавоша ҳамаш созаён. Рақамотон чанд ака? 907 00 00 66. Марҳамат рақамо зери наворда занг занен, боз муомила кунем. Марҳамат боз бародаро як сечка К-класс. Якм переходкаи абёни якм випуски ки абёни Мерседес бромадаги ай 97 переходка бромадаги бародаро. Ҳама каса тамошо мекунем. Светаш сабсафед, ягон кор надора. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем, лайкора зер мекунем. Диска балони ҳамашка, дискои ҳамашка дошта, балонои беҳтарини 80%. 4 диска балон, як гал мошинаи учёт бровардаги, ҳуҷҷатош тамом шудаги бардаро. Як тавораша тамошо кунем. Ё ака багажҳои кӯ? Марҳамат ҳолати кунуш нозада.
ака чашкош варӣ дора надора марамат ҳолати наш мебел салон электропакет лата салон потолок кожа марамат майтафони заводскои 4 дар электропакет як капоча кишу ака марамат бародарҷоно фартукш бародаро нозада ҳолатои чашкоша мебинем бародаро марҳамат ҳуҷҷатош тамом шудаги мотор 1.8 ака рақамота мегӯй 113 339 ин рақамода ака ватсап дори ака рақамода ватсап ҳастай 55 000 сомон боз муомила дора марҳамат рақамо зери наворда бародарҷоно занг занед дар тамос бӯед марҳамат боз як старекс бародаро дар комментария нависонданд бародар старекс сёнка ина марҳамат ҷои старекс омадем як старекси пеши бозора сёнка кардем ки як меган ку қимати беҳимат меган бародарҷоно ози дига айё намедонад старексоам бениҳоят қимат шидестанд соф ози ами даридаги бридаги шахчун 50-55 савдо шидестай 35 000 40 000 савдо шидестай ака мега 70 000 сомон любой ҷошда ҷавоб мегум консонер пансонер ҳама чиш кор мекуна диффузори пеш задаги нарушка краскаш бе ягон сарапина бе ягон камуди ака рамош варӣ дора ё надора ҳама раднои хича ака марамат ҳама каса як тамошо мекунем действительно старекса меҳнати зур кардагӣ будай тайёр тоза як боварка диле намешавад ки пӯча тамони скаменкачо ҳама хушрӯ салон тоза ягон камбудӣ надора мебел салон ё карейкаҳо бародаро ҳамашон комплектатсияшон кожини ҳам хали меоянд ҳолатҳои балонош бародарҷоно диска балон дискои турбозадагиай балонош навай дарои пеш электропакет регировка баковой коробка механик газаки акай газаки аё объёмни газаки 3-6 цилиндра боварками Opel 4 спокойно мегзара капочаи кака Opel 4 қати астаҷи мумкин сечкои 2-4-6 цилиндра махд мумкин ҷавоб мегум озод бигзара барое ки Starex бениҳоят газакиш зури бад мерава на марҳамат ҳолати фартукш нозада аккумулятор соз мотор масъала намехӯра то даже редукторои заводскои бисёр шози редукторои дига хел задестанд редукторошон проблем намеёванд ҳамаш раднои хича мошин тоза як даст бигем гаштагӣ танировка ҳуҷҷатош чанд қаяка як сола ҳуҷҷат дора як сола танировка дора марҳамат бародаро 70 000 сомон мега боз муомила мешава рақамота мегӯй ака 200 13 65 17 марҳамат рақамо зери наворда бародарҷоно занг бизанед дар тамос бироед марҳамат боз як Mercedes Sprinter Delfin бародаро гуфтанд сиёнка ина марҳамат як Sprinter ака мега ин мошина ма худум 5 моҳ пеш ай вагон гирифтагиам мошин ози айни ҳол дар хатсайри 46 мегарда мошин номерзардай тайёрай мегирам мега ягон кас бихараш срочно мега сум дар корай бигираш фақат айпага кор мебироя марҳамат ҳама каса тамошо мекунем бародаро лайкора зер мекунем ҳолатҳои балонаш нав акай рамои қафош варид нест варкра се этажай ҳолати қафош ягон кор надора ина бародаро рамош ака мега рамош варид нест я дари қафош ҳавӣ мекунӣ салон шака дарш бародаро электронияй марҳамат дарш худаш автоматӣ ҳуй мешава марҳамат салони қафош як тамошо мекунем
ҳолатҳои резин шикастагӣ нест, бисёр шай зарби одамкашира варка ҳамҷоашон мешкана бениҳоят тоза. Скаменкош ҳама чихол кашдагӣ потолок полни биқагӣ кадагия гуфти гапоакам мебел салон кадагиан. Марамат ҳолати пешиш скаменкош ҳамҷош камтар даридагӣ будай, айболош кожа кашдагӣ рост кадагиан. Марамат абиён моторош ин мотор шака абиён чанд ака? 5 цилиндраи як турбина ака. И сиди меган чӣ меган ҳамтари ака? 2.7 сиди. Марамат ҳолатоша мебинем. Бисёр ин тарафо бардорон мепурса ёки ин тараф задагӣ меоян. Мошин ака соз будай. Хай мошин ака мега 5 моҳ пеш худум ай вагон гирифтагӣ меша. Марамат як тарафи шофёра тамошо мекунем. 4 дар электропакет, регировка боковой, коробка механик, монитор. Марҳамат бардоро 200 000 сомон мега ака, боз муомила мешава. Ака рақамо тамети ака? 93 877 38 78. Ака и вариантҳои алиш мешава ёки пули нақ? Ака мега сум дар кораи алиш намешава, фақат суми нақ. Марҳамат 200 000 сомон, боз муомила мешава. Бардаро занг занед, дар тамос буред. Рақамо зери наворда. Марҳамат боз як бародари ғарибмон, як бародари муҳоҷирмон бисёр дар комментария нависанд бародарҷон портер сёмка ина портер сёмка мекунем акаҷон барои шумо. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем бародарҷоно, лайкора фаромӯш намекунем. портерои дай бародарҷоно нархш боша 110 000 сомон, боз муомила мешава. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. Акай рамош варид нест? Рамошон варид мешаванд ёра бисёр айзои боркаши мошин 100% будай. Рама ҳама мега ҷавоб ҳамаш 4 диска балонош нав, ҳолати бортш бениҳоят тоза. Мошини хуҷон дай чи ака? Вагон ака? Мошини вагон дай. Моторш чанд ака? CD 133. Як ҳолати салонша тамошо мекунем. Регировка боковой дора, электропакет дора, рулошон гидравлик мешаванд бардаро. Сидениё авбагрев сидени доштай, охлаждательни ҳама чи комплектатсияш бениҳоят зур дай. Скамейкои пеш кожа, карейко бисёрш кожа мешаванд бародарҷоно. Мотор зади моз кардан ягон чи расход надора ака? ҳуҷҷатҳои солонааш чанд ака? 1 сола ҳуҷҷат, мошин ягон камбудӣ надора, кор надора, фақат мегирӣ меброи. И без спалка ака? Спалка дора ака? Спалкадор будай. Номеротон намеген ака? 92 41 64 64. Марҳамат бародарҷоно 110 000 сомон мега, рақамо зери наворда. Вариантҳои алиш мешава ака? Вариантҳои алиш намешава бардаро, суми нах. Марҳамат занг занед, дар тамос бурем бародарҷоно, лайкора обязательно ба хотири портер бизанед. Марҳамат бародарои ҷон, боз як зефиро и зефире простои нест бардаро, зефирои опси. Фақат дискабалонои простои дора, дискои ҳабдаи опсиш бизанед, боварки хича мехира. Нархш боша бардарои ҷон 70 000 сомон, боз муомила дора. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. ҳуҷҷатҳои солонааш 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка дора. ҳолатҳои балонаш 90%, бад нест, диска калпак. бамперои пеш қафо ҳама полни опс кадаге, спойлершам ҳама чӣ ҷошда, фаруш камтар хидаш даге, фаруи қафо якам беш расход мекунӣ. Бовар кунед бардаро, ҳами опси тоза, нархш уже ку 100 000 сомон шуда. Бовар кунед накунед, дига сайтурам бинед, любой ҷора бинед 100 000, 90 000, 80 000 сомон шудаге. Марҳамат салонша ҳамакаса тамошо мекунем. Обшивко кожини, электропакет, салон кожа, потолок тоза. Таҷи потолокиш заводскои худаш буда. 4 дар электропакет, регировка боковой, мултирул, айрабакош, ҷои сигнал, ҷош кандаги будай. Уқа қимат нест, арзиш 100 сомон. Скаменкаш камтар ҳамин тарафиш даридаги, ҳамиқа камбудӣ доштай. Марҳамат кондитсионер.
рулшам рули обси фигурадор будай. Ака капочам бекшу ака. То абисофхош обсия. Марҳамат, фартукш нозада, чашкош тоза. Камбудиш ҳамин бампершам краскаш паридаги будай. Мотор боша 1.8 зефираги обси хичон, харичон бениҳоят зурай бардаро. Ака ин мотор, коробка, хадаҳои масъала хе расход надора. Расходш чия тағо? Расходш чия? Ҳамин кам дара краскаш паридаги. Ҳамин краскаи бампери пешака. Рақамота мегӯй ака? 908 33 44 33. Вариантҳои алиш ҳаста яко пули нах? Пули нах 70,000 сомон мега ака, боз муомила дора. Марҳамат, рақамо зери наворда лайкора обязательно бизанен, занг занен, дар тамос шен. Боз як Hyundai Sonata, солаш 2012, нархш боша 99,000 сомон, боз муомила дора. Мошин карейкай, комплектатсияи фулай. Марҳамат, амакаса тамошо мекунем. Диска ҳолатҳои балнош 70%. Як тамошо мекунем. Мошинча рестайлинг кадаги, диффузорҳои қафо қатъи спойлер часпондаги, панорамадор буда. Хичам рестайлинг комплектатсия фулуш анамта рестайлинг мебиёя бардаро. Бампери қафош кор доштай, дигар деталош краска талаб нест, фақат як бамп кам будиш, бампери қафо буда. Марҳамат, салонша тамошо мекунем. Мебел салон, электропакет, обогрев сидений, салон кожа, потолок тоза, потолок шпольный, панорамай бардаро. 4 дар электропакет, бакавой қатчавак, регулировка бакавой, блокировка дар, липсток, до тарафа мультирул. Марҳамат, монитор, коробка автомат, обогрев сидений. Пробег чанд қай бардар? 160,000. 260,000 пробег дора. Как шуру гашта. Биё капочави кибинем ака. Марҳамат, ҳолати моторша тамошо мекунем. Мотор объёмш D, мордаш нозада, D турбо. Комплектатсияи эко ҳама чиsh режимош кор мекунад ака. Коробка, хадаҳои мотор расход дора ака. хадаҳош бигам 70%, кам беш кор дора. Рақамотуна мегин ака? 501 18 53 марҳамат, 99,000 сомон, боз муомила дора. Ака мега номерош ай номи соҳиби мошин ҳадия карда мешавад. Марҳамат, рақамо зер наворда мемонам, занг занен, боз муомила кунед.